Вой, мана бен, вой бачам, мана бен кани, тарафи ман нигоҳ кун, инҷа биё, ту чӣ хел одам, гӯшти ман бите. Вой, шунидими, Тоҷикистонанда омада будаст вай коронавирусми, чи кадом бало буд-ку? Ой, амак, ман ба гӯш кунед-да, ин хел гапҳои паст паст гӯед, ки сони қапида шумоҳоно суд мекунам. Ё тоба, суд мекунам ме? Ҳам ту гуфтам, шӯхӣ кардам. Ҳи, тоба, тоба, илоҳӣ набиёд ин. Э, лозим нест ман ба ин хел коронавирус. Ой, амак, мана бинед, ин чизе бошад. Э, инҷа ман ба те намедонем, ина Инстаграм мегӯн, сони инҷа ба суратата мемонӣ, манам ту хушрӯ мекунӣ. Инаш чизе? Э, гов, ой, ин поделиться мекунӣ, сони группанги одамо туя мебинанд, фаҳмидими? То кай шумо як кунем насиҳат?